салом дӯстон, бегоҳии дирӯз бозии дуюми даври ниманиҳоии ҷоми Осиё анҷом ёфт. Исми ҳардуи дастае ки ба финал роҳ ёфтанд маълум гардид. Як рӯз пеш ғалабае ки Урдун аз он ҷашн гирифт воқеан ҳам осону сабук ба даст омад. Аз як ҷониб, агар ин ғалаба барои арабҳои канори Изроил таърихсозии бузург аст, барои футболи Осиё ва ҷаҳон ин ҳангома ё худ сенсатсия мебошад. Барои мо тоҷикистониён бошад маълум гардид ки бо ду финалисти мусобиқа аз ҳама арзанда мо рақобат кардем. бозиёро бори дигар ба хотир оварда аз хабарҳои муҳими дигар гап мезанем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати Yakix бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Сон Хин Мин гарчанде мунтахаби Кореяи Ҷанубиро дар бозии пешин кашида то ин марҳила овард, вале зидди урдуниҳо миёни ӯро ҳам шикастанд. Аз рӯи ҳисоб метавон гуфт ки мунтахаби Тоҷикистон дар чорякфиналӣ бо урдуниҳо хубтар бозӣ намуда буд. Тақдири он бозиро бошад чӣ тавре ҳамаи мо медонем худголи афсӯсовари Ваҳдат Ҳанонов ҳал намуд. Вале агар андак ба бозӣ миёни Корея ва Урдун як диққат кунем, он ҷо ғайр аз тӯбдории бемаънии 70%-ии кореягиҳо дигар дастаи сон ҳеҷ қаҳрамоние накард. Аз рӯи шумораи зарбаҳо ба самти дарвоза ва зарбаҳои дақиқ ҳам арабҳо пешсаф буданд. Кореягиҳо бошанд дар давоми беш аз 90 дақиқаи бозӣ ҳатто ягон зарбаи рост ба дарвозаи Абулайла назаданд. Вале аз ҷониби дигар кореягиҳоро ҳам фаҳмидан зарур аст. 120 дақиқагӣ бозӣ кардан зидди ду тими Гранди Осиё, Арабистони Саудӣ ва Австралияро ҳам на ҳар кас метавонад. Маъз ҳамин бозиҳо тамоми қуввату дилу гурда ва энергияи кореягиҳоро гирифтанд. Хулоса, мунтахаби Урдун дар роҳ ба финал дар нимаи дуюми рақобат ду гол дар иҷрои Язан Алнаймат ва Мусо Алтамари ба ҳадаф расонид ва бори аввал дар таърихи худ ба ин марҳила расид. Ҳарафи Урдун бошад дар финали 10 феврал чӣ тавре ки маълум шуд, тими Қатар гардид. Ин аллакай дуюмин финали пайҳами қатариён дар ҷоми Осиё буда, дар финал дерби арабиро хоҳем дид. Пирӯзии Қатар бар Эрон бо ҳисоби 3-2 бори аввал дар шашумин бозӣ зидди шерони Форс буда, аз ҳама муҳимтарин аст. Бовар кунед, дар ин нимфинали варзишгоҳи Алтумама ҳарчанд шогирдони Амир Қалъанавӣ арзанда мубориза бурданд, аммо вале лекин мо дидем ки дар майдон чӣ рӯй дод. Ба суханони дигар вақти дуэли 1-1 бо лидерони қатарӣ дар симои Акрам Афиф ва Алмуиз Али Торемӯ Азмун оҷиз буданд. Гап агар сари намоиши инфиродӣ биравад, аз будани Маҳдӣ Торемӣ дар майдон набуданаш хубтар буд, вале Акрам Афиф коре кард ки Месси ва Роналдо ҳам барояш қарсак заданд. Акрам ба як гузашт 4-5 эрониро аз қафо мегузашт ва ҳам гол заду, ҳам дар голи Алмуиз Али асос гузошт. Хулас, ҳарчанд довар ҳам баъзан дасти мизбонро мегирифту бозингарони эронӣ аллакай пир шуданд, ин баҳонае шуда наметавонад. Қатар арзанда ба финал рафту он ҷо бо рақиби дигари мунтахаби мо рӯбарӯ мешавад. Эрон бошад, солиёни зиёд аз ниманиҳоӣ гузашта наметавонад. ҳасрати ба финал рафтани ҳамзабонони мо қариб 50 сола шуд. Сенсатсияи футболи Осиёро агар Урдун дар номаш навиш ҳангомаи Еврофутбол ин омадани Клоп ба Барселона мебошад. Зеро ба қавли журналист Жерар Ромеро, Клоп танҳо ба шарофати Барселона розӣ аст ки рухсатии яксола нагирад. Ба гапи дигар, Юрген барои нилнориҳо шуда тамоми хастагии 9 соларо дар 9 рӯз берун мекунад. Ин сенсатсия ё худ ҳангома амалӣ мешавад ё ин ки не, тобистон маълум мегардад. Ба фикрам, агар мухлисони Барсаро пурсанд ки оё дар мавсими нав Клопро дар Барселона дидан мехоҳед ё ин ки не, ҳатман ҷавоби ҳа мегӯянд. Зеро ин олмонии зирак аллакай бо қабул намудани як Ливерпули шикастагию рехтагӣ ба ҷое расид ки ҳамагон ҳоло аз Ливерпул воқеан ҳам тарс доранд. Клоп як замон баъди 3 гол хӯрдан аз Барса дар майдони худ ҳатто обрӯи Мессиро резонда буд ва то ба пирӯзӣ дар Лигаи Қаҳрамонҳо расид. Хулоса, имконияти ба Барса омадани Клоп ҳам зиёданду дар сурати рафтани хавӣ дигар касе ҳам намондааст ки дилу гурда кунад дар Барселонаи пурдарду алам ва ғарқи бепулӣ роҳбариро ба кала гирад.
мавзӯи дигари марбут ба ливерпул ин рафтани муҳаммад салоҳ баъди рафтани клоп аст. Салоҳи мисрӣ ки боз аз ҷоми миллатҳои африқо бо дасти холӣ ва ҷароҳати зиёдатӣ баргашт, бо трансфери нав рекорд мемонад. Ба гуфтаи газетаҳо, Салоҳ дар сурати гузариш ба Ал-Иттиҳод рекорди Неймарро нав мекунад. Ин кор тобистон метавонад амалӣ шавад. Ба гуфти The Athletic, нисбати фиръавни футболии мисриён тими Ал-Иттиҳод диққати ҷиддӣ мекунад. Дастаи саудӣ омодааст ки аз барои Салоҳ 200 миллион фунт стерлинг қариб 234 миллион евро пардохт намояд. ҳамин тавр ин гап агар рост бошад ва ин трансфер воқеан ҳам амалӣ гардад, вақти фурӯши Салоҳ ба Ливерпул рекорди нави ҷаҳонӣ гузошта мешавад. Айни замон трансфери Неймар аз Барселона ба ПСЖ бо нархи 222 миллион евро аз ҳама қиматтарин аст. Худи футболбози мисрӣ бошад, ба Ливерпул аз Рома соли 2017 омад. Ин мавсим Муҳаммад Салоҳ аз 27 бозӣ бо 18 голу 9 партофти голӣ берун шудааст. Ба гуфти сомонаи трансфер маркет бошад, бозингари 31 сола 65 миллион евро аст. Чӣ тавре гуфтем, нархи сомонавӣ ҳарчанд ки камтар аз 100 миллион ҳам бошад, арабҳо метавонанд ҳамиллати худро ба 200-300 миллион ҳам харанд. гапи дигари муҳим дар Англия ин ба сур кардани ё накардани сармураббии Челси рабт дорад. Ба гуфти The Telegraph ба қувват дар хабаррасонӣ, Челси то охири мавсим Почетиноро ҷавоб намедиҳад, агар ки албатта бошгоҳро ба евроҷомҳо бароварда натавонад. Дар иловаи ин, фишор болои Маурисио Почетино зиёданд, зеро шумораи голҳои сардодаи Челси бозӣ ба бозӣ зиёд шудан мегирад. Агар худи бозии пеш аз охиронро гирем, дар он дидор Челси аз Водии Гургон 4-2 шикаст хӯрд ва ҳатто аз ҷои даҳумам бенасиб монд. ҷои якуму дуюм то сеюм куҷо ки Челси ҳатто даҳумам шуда наметавонад. Омори талху торики Челси бо ҳамшаҳрии Месси чун мураббӣ ҳамин аст ки аз 23 бозӣ 10 бохту 4 мусовӣ доранд ва танҳо 9 пирӯзӣ. Голҳои аз тури дарвозаи худи берун шуда бошанд, аз голи задашуда зиёданд. Мухлисони Челси дигар аз чунин ҳоли зори баъди Абрамович афсурдахотиру фишорашон баланд ва дилкасал шудаанд. Тақдири Грэм Поттер ҳам соли гузашта чунин буд ки ахиран дар 4-5 бозии дигари мавсим мондан хапу дам гуселаш карданд. Бо боварӣ метавон гуфт ки бо Почетино ҳам чунин мешавад. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.